Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон. Аз ҳамин канал Боди Хатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳое ки фурӯшӣ дар Тоҷикистон буда. Курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 152 сомонӣ. мошинҳо хеле бисёр мебошад. Аз 07 сар кардагӣ то Геленваген аст. касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ неста, обуна шава. Мо сар мекунем видеонавори имрӯзаро. якум мошини фурӯшии мо мебошад Opel Sedan. соли барӯшаш 1996 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. объём мотораш 1.6 литр мебошад ки сӯзишвори бензин газай. коробка пердач механикай. нархаш 32000 сомоние ки мошин чӣ хеле ки мебинед состояниш нағзай. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дуюм Lada Priora. соли бароишаш 2012 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 0.8 литр мебошад ки сӯзишвориш бензинай. коробка пердачаш механикай. нархаш 42000 сомоние ки пробегаш 30000 километр мебошад. рангаш серебристия. кузаш Sedan мебошад. мошин ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задаги пусидагиам надорад. дӯстони азиз, ҳуҷҷатош қатъи танировкаш 8 моҳи дигар сурок дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сеюм Hyundai Starex. соли бароишаш 2000 сол мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 2 литр мебошад ки сӯзишвориш дизелай. коробка пердачаш механикай. нархаш 30000 сомоние ки рангаш серебристияй. мошин ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, состояниш нормалияй. документош нав кардагӣ. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, чорум мошини фурӯшии мо мебошад Jaguar. соли бароишаш 2012 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 2.0 литр мебошад ки сӯзишвориш дизелай. коробка пердачаш автоматикай. нархаш 200000 сомоние ки кузаш универсал мебошад. рангаш сафед аст. мошин ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. состояниш нағзай. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум ВАЗ 2109. соли бароишаш 2005 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.5 литр мебошад ки сӯзишвориш бензинай. коробка пердачаш механикай. нархаш 28500 сомоние. рангаш сиёҳ мебошад. кузаш хачибек. мошин ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, состояниш отличнай. кондитсионер дорад, ҳуҷҷат дорад. агар харидори конкрет набошед, бо савдо мекунад. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, шашум Mercedes Gelandewagen. соли бароишаш 2014 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 3.5 литр мебошад ки сӯзишвориш дизелай. коробка пердачаш автоматикай. нархаш 550000 сомоние. рангаш сиёҳ мебошад. пробегаш 86000 километр аст. мошин ҳама ҷош 100%, ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задаги пусидагиам надорад. состояниш отличнай. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз,
ки дар канали мо обуна шидагӣ неста, обуна шава. И мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳафтум, Kia Rio соли бароша 2019 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Объем моториш 1.6 литр мебошад. сӯзишвориш бензина, коробка передаш автоматика, нархаш 130 000 сомония ки пробегаш 70 000 километр мебошад. Рангаш сервисия, кузаш седан. мошин ҳама ҷош 100% ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. навай агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, имо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон будед. касоне ки лайк наҷихида дар видео лайка биҷиха. ҳаштум, Hyundai Sonata соли бароша 2013 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем моториш 2.0 литр мебошад. сӯзишвориш бензина, коробка передаш автоматика, нархаш 118 000 сомония. пробегаш 40 000 километр мебошад ки рангаш сиёҳ аст, кузаш седан. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. дӯстони азиз, савдо карда мешавад дар пеши мошин. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ноҳум, Mercedes-Benz E-Class соли бароишаш 1992 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем моториш 1.8 литр мебошад ки сӯзишвориш бензин газа, коробка передач механика, нархаш 16 000 сомония ки рангаш сафед мебошад, кузаш седан. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, даҳум, BMW Petiorka соли бароишаш 1998 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем моториш 2.0 литр мебошад ки сӯзишвориш бензина, коробка передач механика, нархаш 40 000 сомония ки рангаш серебристӣ мебошад, кузаш седан аст. мошин ҳама ҷош 100% ягон проблема надорад, состояниш отличное. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ёздаҳум, Opel Duty соли бароишаш 1999 мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем моториш 1.6 литр мебошад. сӯзишвориш бензина, коробка передач механика, нархаш 37 000 сомония ки рангаш серебристӣ мебошад, кузаш седан аст. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. айвагонаи задагӣ пусидагӣ нестай, газа дидагӣ нестай. дӯстони азиз, ядаст гаштагӣ, кондисионер дорад, документош 8 моҳи дигар сурок дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дувоздаҳум, Toyota Camry соли бароиша 2019 ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотор 3.5 литр мебошад. сӯзишвориш бензина, коробка передач автоматика, нархаш 355 000 сомония. пробегаш 5200 километр мебошад ки рангаш сиёҳ аст, кузаш седан. мошин ҳама ҷош 100% навай, ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. айвагона агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ неста, обуна шава. и мо мегзарем ба дигар мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сездаҳум, Nissan Patrol соли бароишаш 2013 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем моториш 5.6 литр мебошад. сӯзишвориш бензина, коробка передач автоматика, нархаш 340 000 сомония ки пробегаш 140 000 километр мебошад. рангаш сафед аст.
машин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задагӣ пусидагӣ надорад. Состояниш отличное. алиш мешавад ба квартира. агар ки харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 14 Nexi Daewoo соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литр мебошад ки сӯзишвориш бензин газа. коробка передачи механикаи нархаш 8000 сомония ки рангаш кабуд аст. кузаш седан. мошин срочно фурӯхта мешавад. находой. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, 15 ваз 2107 соли бароишаш 2003 ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳристон. объём мотораш 1.6 литр мебошад ки сӯзишвориш бензин газа. коробка передачи механикаи нархаш 8000 сомония ки рангаш сафед мебошад. кузаш седан. машин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, ду баллони нав дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед.